Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии Пайғом тақдими шумост. Муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ва мудири шӯъбаи саноати Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон Суҳайли Қурбонзода аз ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон боздид намуда, аз рафти бунёди коргоҳи коргарди мис шинос гардиданд. Гузориши нахустини барнома дар ҳамин бора. Дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси васеи ҳукумати мамлакат ва супоришҳои муовини аввали раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ва мудири шӯъбаи саноати Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон Суҳайли Қурбонзода аз ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон боздид намуданд. Дар оғоз онҳо аз рафти бунёди коргоҳи коркарди мис ва толори нави маҷлисгоҳи корхона дида намуданд. Сипас дар толори маҷлисгоҳи корхона бо иштироки роҳбарияти он масъалаҳои марбут ба рушди истеҳсоли маҳсулот, истифодаи захираю имкониятҳои мавҷуда мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Иттилоъ дода шуд, ки корхонаи муштараки Зарафшон аз калонтарин коргоҳҳои коргарди маъдани кӯҳии мамлакат маҳсуб шуда, саҳми он дар рушди саноат, ғанигардонидани буҷет, фарогирӣ ба шуғл калон аст. Ҳоло дар корхона бунёди коргоҳи коркарди маъдани мис идома дошта, ба истифода додани он имконият фароҳам меорад, ки боз 200 ҷойи нави корӣ таъсис дода шавад. Дар рафти машварати корӣ вазъи истеҳсоли маҳсулот, пешбинии рушди он дар соли равон, масъалаҳои вобаста ба коркарди босамари маъдан, татбиқи технологияҳои нав, раванди истеҳсоли маҳсулот, ки рушди иқтисодии коргоҳ ва афзоиши тавлиди маҳсулоти ниҳоӣ ва пардохтҳо ба буҷетро таъмин менамоянд, баррасӣ шуда таъкид шуд, ки ин масъалаҳо мавриди таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент қарор доранд. Роҳбарияти корхона изҳор дошт, ки онҳо ба ҳалли ин масъалаҳо ҷиддан машғул ҳастанд ва барои таъмини рушди истеҳсолот аз ҳамаи имкониятҳо истифода менамоянд. Дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ бо иштироки мудири шӯъбаи кадрҳои дастгоҳи раиси вилояти Суғд маросими муаррифии муовинони нави раиси шаҳри Панҷакент баргузор шуд. Дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти раёсати раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо иштироки Ғолибҷон Шарифзода, мудири шӯъбаи кадрҳои дастгоҳи раиси вилояти Суғд маросими муаррифии муовинони раиси шаҳри Панҷакент баргузор шуд. Бо розигии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 феврали соли 2023 таҳти рақами 15 тибқи қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 6 феврали соли 2023 таҳти рақами 25 Тоҳирзода Санъат Тоҳир ба вазифаи муовини раиси шаҳри Панҷакент таъин шуд. Тоҳирзода Санъат Тоҳир 21 январи соли 1982 дар шаҳри Панҷакент таваллуд шудааст. Соли 2007 Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуровро бо ихтисоси омӯзгор ва соли 2016 Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистонро бо ихтисоси менеҷер иқтисодшинос хатм намудааст. Фаъолияти меҳнатиашро соли 2002 ба сифати методисти системаи марказонидаи клубҳои шӯъбаи фарҳанги шаҳри Панҷакент шурӯъ намуда, баъдан дар вазифаҳои мудири қабулгоҳи раиси шаҳр, котиби комиссияи кор бо ноболиғони назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, мутахассиси бахши меҳнат ва масъалаҳои иҷтимоӣ, мутахассис ва мудири бахши сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии шаҳри Панҷакент, директори иҷроии ташкилоти ҷамъиятии хазинаи паст намудани сатҳи камбизоатӣ, мушовири маркази машваратии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар назди Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз 7 июни соли 2021 то 6 феврали соли 2023 дар вазифаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент кор кардааст. Ҳамчунин бо розигии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 феврали соли 2023 таҳти рақами 15 бо қарори раиси шаҳри Панҷакент Аз 6 феврали соли 2023 таҳти рақами 26 Хушвақтзода Эркинҷон Хушвақт муовини раиси шаҳри Панҷакент таъин гардид. Хушвақтзода Эркин 4 ноябри соли 1972 дар шаҳри Панҷакент таваллуд шудааст. Соли 1995 Донишгоҳи аграрии Тоҷикистонро бо ихтисоси зоомуҳандис хатм намудааст. Соли 1995 фаъолияти меҳнатиашро чун ҳисобчии хоҷагии ҷамоавӣ ба номи Карл Маркс оғоз карда, то моҳи майи соли 2017 дар вазифаҳои сардори бригадаи хоҷагиҳои деҳқонӣ ба номи Рӯзиев, Кӯктош ва раиси хоҷагии деҳқонӣ ба номи Тӯхта Ойматов кор кардааст. Моҳи майи соли 2017 ба вазифаи раиси ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ҳоло Деваштич таъин шуда, то 6 феврали соли 2023 онро ба ҷо овардааст. Мудири шӯъбаи кадрҳои дастгоҳи раиси вилояти Суғд Ғолибҷон Шарифзода ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба Тоҳирзода Санъат Тоҳир ва Хушвақтзода Эркин барои иҷрои вазифаи пурмасъул барору муваффақият таманно намуданд. Дар фарҷоми ҷаласа раиси Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев, сармуҳаррири рӯзномаи Зарафшон Луқмон Қурбон сухан намуда, ба муовинони раиси шаҳри Панҷакент барору муваффақият таманно намуданд. Раиси шаҳри Панҷакент дар фарҷом ваколатҳои хидмати давлатии муовинони нави раиси шаҳрро тавзеҳ дода, ба онҳо дар иҷрои ин вазифаҳои масъул барор орзу намуд. Тамошобинони азиз, барномаро идома медиҳем. Раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо рафти фаъолияти сардхона, ки аз ҷониби соҳибкор Фарҳод Илёсов сохта шудааст, шинос гардид. Дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳибкорӣ, нақши онҳо дар пешбурди иқтисоди кишвар баҳои баланд дода шудааст. Бо такя ба ҳамин дастгирӣ, соҳибкор Фарҳод Илёсов дар қисмати ғарбии шаҳр сардхонаи муҷаҳҳаз бино намуда, он ҷо анвои гуногуни меваю сабзавотро нигаҳдорӣ менамояд. Ҳангоми боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин сардхона соҳибкор иттилоъ дод, ки ҳоло инҷо беш аз 100 тонна сабзӣ, 5 тонна картошкаи тухмӣ, 15 тонна ангур, 10 тонна хурмо ва дигар меваю сабзавот нигоҳдорӣ шуда, ҳар рӯз ба бозор низ бароварда мешавад. Соҳибкор иброз намуд, ки қисми бештари маҳсулоти сардхона истеҳсоли худӣ буда, ҳоло ӯ ба кишти картошкаю сабзавот омодагӣ мегирад. Дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент вобаста ба масъалаи замин ва хариду фурӯши ғайриқонунии он ҷаласа таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент баргузор шуд. Дар толори хурди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки Нурзода Муҳаммаднабӣ, прокурори калони раёсати назорати иҷрои қонунгузории замин, мушовири адлияи дараҷаи 2 ва намояндаи прокуратураи шаҳри Панҷакент ёрдамчии прокурор Дилшод Ҳомидов таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сафарзода Муҳаммадсодир ҷаласаи васеъ доир гардид. Маҷлис бо суханронии Сафарзода Муҳаммадсодир оғоз гардида, ӯ меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд ва илова кард, ки вохӯрии имрӯза вобаста ба баррасии масъалаҳо оид ба замин, хариду фурӯши ғайриқонунии он вобаста аст. Сипас Нурзода Муҳаммаднабӣ ба сухан баромада иброз намуд, ки мақсади асосии мо дар амал татбиқ намудани суханони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Ӯ ҳамзамон ёдрас гардид, ки дар соли 2022 аз ҷониби кормандони Кумитаи идораи замин ва дигар сохторҳои дахлдор дар масъалаи хариду фурӯши замин қонуншиканиҳо ба мушоҳида расида, аз рӯи ин ҳодисаҳо парвандаҳо оғоз шуда бо ҳукмҳои судӣ маҳкум шуданд. Дар соли 2022 дар шаҳри Панҷакент 22 ҳолати ғайриқонунӣ хариду фурӯши замин ошкор гардида, вобаста ба ин мувофиқи талаботи қонун парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Нурзода Муҳаммаднабӣ аз ҳозирин, ки кормандони идораи Кумитаи замин, идораи бойгонӣ ва раисони ҷамоатҳо буданд, оиди ҷой доштани мушкилот саволҳо пурсида таъкид намуд, ки мо бояд кадрҳои бофарҳанг, ватандӯст ва ба касби хеш содиқро тарбия намуда ба кор ҷалб намоем. Пас аз он Дилшод Ҳомидов, муовини прокурори шаҳри Панҷакент, ба сухан баромада маълумоти бештареро дар бораи ҳуқуқвайронкуниҳо дар масъалаи хариду фурӯши замин дар шаҳри Панҷакент ба саҳми ҳозирин расонид. Дар фарҷом зикр гардид, ки пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ дар масъалаи хариду фурӯши замин вазифаи ҷонии ҳар яки мо буда, дар ин самт бояд корҳоро ҷоннок намоем. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Некмуҳаммад Мирҷонов. Бемории гулафшон бемории шадиди вирусӣ буда, ба он бештар кӯдакони синнашон аз 7 то 14 сола ва калонсолон гирифтор мешаванд. Дар бораи бемории гулафшон, роҳҳои пешгирӣ ва ташхису табобати он табиби сироятшинос Акрамов Набиҷон чунин маълумот дод. Бемории гулафшон ин яке аз бемории шадиди вирусӣ буда, одатан дар байни кӯдакони синнашон 7-14 сола ва калонсолон ба қайд гирифта мешавад. Ин беморӣ барои кӯдакони на он қадар хатарнок буда, аммо дар байни занҳои ҳомила, ки дар моҳҳои аввали ҳомиладорӣ хеле хатарнок ба ҳисоб меравад, ба қайд гирифта мешавад, ки ҳангоми гузарондани чунин беморӣ дар байни ҳомиладорон нуқсонҳои ҷиддии модарзодӣ ба вуқӯъ омаданаш мумкин аст. Чунин ҳолатро алоими гулафшони модарзодӣ низ дар соҳаи тиб мегӯянд. Бемории гулафшон бемории вирусӣ зуд паҳншаванда ба ҳисоб меравад. Авҷгирии даврагии беморӣ 3-5 сол мебошад, яъне дар муддати ҳар 3-5 сол беморӣ авҷ мегирад. Авҷгирии мавсимӣ дорад. Чӣ гуфта гузаштем, бемории вирусӣ мебошад. Барангезандаи беморӣ бо рӯи ҳавои чакрагӣ паҳн мешавад, яъне ҳангоми сулфа кардан, гап задан, атсазанӣ шахси солимро сироят мекунад. Вирус ба тамоми организм паҳн шуда ва дар зани ҳомиладор тақрибан баъди 5-7 шабонарӯзи сироятёбӣ ба ҷанин таъсир мерасонад. Аломатҳои асосии беморӣ ин баландшавии ҳарорати бадан то 39-40 градус Селсия мебошад, қайкунӣ, илтиҳоби пилкҳои чашмон ба қайд гирифта мешавад, варамҳои гиреҳҳои лимфатикӣ паси гӯш ва гардан ба қайд гирифта мешавад ва дар рӯзҳои дуюм-сеюми беморӣ дар пӯсти бадан дамишҳои сурх, ки якбора рӯй зуда тамоми баданро фаро мегиранд ва доничаҳо тақрибан то 2-3 рӯза дар пӯсти бадан меистанд ва оҳиста-оҳиста ба нестшавӣ оғоз мекунанд. Умуман ин беморӣ давраи инкубатсионии 7-14 рӯз ташкил медиҳад. Пас аз сироятёбии вирус дар бадани инсон 5-7 рӯз паҳн мешавад. Аз ҳама давраи сироятнокии беморӣ 7 рӯзи аввали беморӣ ба ҳисоб меравад. Дар рӯзҳои 5-7 беморӣ сурхча, дамишҳо тамоми баданро фаро мегиранд. Оризаҳои ин беморӣ ин таъсири вирусҳо ба системаи марказии асаб мебошад, яъне пайдошавии энсефалит, илтиҳоби майнаи сар ба ҳисоб меравад ва дар марҳилаи ҳомиладорӣ бисёртар ҳолатҳои бачапартоӣ ва хунравӣ низ ба қайд гирифтанаш мумкин аст. Пас аз беморӣ асар гузарондан ҳангоми бемории гулафшон иммунитети ҳаётӣ, яъне иммунитете пайдо мешавад, ки такроран ба қайд гирифта шудани чунин беморӣ ниҳоят ҳолатҳои кам вомехӯрад. Табобати ин беморӣ гузарондани доруҳои зиддивирусӣ, доруҳои антигистаминӣ метавонанд барои хориши бадан, барои безараргардонии организм маҳлулҳои глюкоза, реополиглюкин ва ресарбилак ва дигар маҳлулҳои барои тозакунии организм чаконида мешавад. Ҳангоми оризаҳо ҳатман низ антибиотикҳо истифода карда мешаванд. Дар муассисаи давлатии Кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент даври шаҳрии озмуни вилоятии Суруди сарбоз бахшида ба 30-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуд. Дар асоси низомномаи озмуни вилоятии Суруди сарбоз аз 30 январи соли 2023 бо мақсади тарбияи маънавии насли ҷавон дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, арҷ гузоштан ба мероси пурғановати фарҳанги миллӣ, дар замири онҳо бедор намудани ҳисси муҳаббат ба ватан, арзишҳои миллӣ, Ҳамчунин дарёфти истеъдодҳои нав, баланд бардоштани маҳорати касбӣ, дарёфти беҳтарин суруду оҳангҳои тараннумгари ватан Тоҷикистон, кишвари биҳиштосо, бахшида ба 30-солагии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардида буд. Дар ин раванд дар толори хурди Кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент даври шаҳрии озмуни вилоятии суруди сарбоз доир гардид. Ҳоло ҳайати ҳакамони озмунро бо шумо ошно месозем. Додо Бобоев, директори муассисаи давлатии Кохи фарҳанг, дорандаи медали хизмати шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мизроб Бобораҷабов, коргардони бахши фарҳанг, дорандаи медали хизмати шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Самадов Шавкат, директори мактаби санъати бачагонаи шаҳр, аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон. Имомов Улуғбек, роҳбари мусиқии ансамбли Навои Панҷакент. Ҳомид Бобомуродов, роҳбари ансамбли Навои Панҷакент, аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон. Котиби озмун Каломов Кӯктам, сармутахассиси бахши фарҳанг. Сину соли иштирокчиёни озмун аз 18 сола то 30 сола муайян гардида, дар он сарбозон, донишҷӯён ва кормандони хонаҳои фарҳангии ҷамоатҳо иштирок доштанд. Аъзои ҳакамон ба ҳунарнамоии ҳар як иштирокчӣ аз 5 то 10 хол баҳогузорӣ намуда, даври ниҳоии озмун дар арафаи таҷлили ҷашни 30-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази шаҳри Хуҷанд ҷамъбаст мегардад. Ҳар як иштирокчии озмун бо шавқу завқ сурудҳои хешро пешкаши аъзои ҳакамон намуданд. Дар фарҷом ғолибон муайян гардида, онҳо ба даври вилоятии озмун роҳхат гирифтанд. Дипломи дараҷаи 3 ба Маҳмудов Хушдиёр барои иштироки фаъолона ва ғолибият дар даври аввали озмуни вилоятии суруди сарбоз, бахшида ба 30-солагии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дипломи мазкур сарфароз карда шуд. Мудири бахши фарҳанг Амонқулов Хусрав. Дипломи дараҷаи 2 ба Баротов Умедҷон. Дипломи дараҷаи 1 ба Шуҳратзода Ҷасур. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хайём Ҷураев. Тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба анҷом мерасад. То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. Хайр.